ба номи худованди бахшанда ва меҳрубон. Салом алейкум дӯстони азиз, бо шумо ҳастам Шуҳрат Қудратов, худшиноси маркази амансозии ҳимоя ва мутобиқсозии муҳоҷирон. Дӯстони азиз, мисли ҳар вақта мо бо шумо дар мавзӯи муҳоҷират суҳбат хоҳем кард ва имрӯз 6 саволе ки дар зери видеои охиронам чоп шуда буд интихоб кардам ва ба ин 6 савол ҷавоб хоҳам гуфт. Дӯстони азиз, пеш аз он ки ман ба саволотон ҷавоб медиҳам ва дар як хабари кӯтоҳакро ба маълумоти шумо мерасонам, аз ҳаматон хоҳиш мекунам ки ин видеои ки шумо ҳозир тамошо кардаистед ба дигар шабакаҳои иҷтимоӣ ба монанди одноклассники, фейсбук, ватсап ва дигар телеграм ва дигар шабакаҳои иҷтимоӣ пахш намоед, то дигар бародаронмон тавонанд тамошо кунанд. Дӯстони азиз, чисторе ки мо медонем, дар Федератсияи Россия имсол рӯзи 9 май 80-солагии ғалабаро аз болои фашизм ҷашн мегиранд. Барои ҳамин дар ҳама шаҳрҳои Федератсияи Россия гӯем ки назорат, контрол сахт шуда истодааст ва аз тарафи кормандоне ки ҳуқуқи тафтиш намудани ҳуҷҷатҳоро аз шаҳрвандон доранд, тафтиш карда истоданд ва аҳамият додем дар метроҳо ва дар кӯчаҳо кормандони милисия бисёр шуданд. Барои ҳамин аз ҳаматон хоҳиш мекунам, дӯстони азиз, касе ки ҳуҷҷатҳояш буду бошдаш гӯем ки дар ҳудуди Федератсияи Россия қонунӣ нест ё ки дар ҳуҷҷатҳоятон ягон камбудӣ доред, эҳтиёт бошед, беҳудаю баҳуда ба кӯчаҳои гӯем ки ба кӯчаҳо набуроед, то боз аз тарафи кормандони милисия тафтиш карда ки дастгир карда нашавед. Имконияте ҳаст ки агар он шахсоне ки ягон дар ҳуҷҷатҳошон камбудӣ дошта бошанд, агар дар ҳамин рӯзҳои ид ҳафтум, ҳаштумо агар дастгир карда шаванд, шояд дар отдел шумо 1 рӯз 2 рӯз то гузаштани ё ки то тамом шудани ид нигоҳ доранд. Барои ҳамин дӯстони азиз, ки 1 рӯзу 2 рӯзу ним рӯзатон дар шӯъбаи пулис нагузронед, беҳуда дар кӯчаҳои шаҳрҳои Россия нагардед. Бироед, коратона кунед, коратона бинед ё ки ягон мушкиле ки доред ҳал кунед ва боз дубора ба гӯем ки манзили зистатон баргардед. Чунки контрол сахт шуда истодааст, аҳамият дода истодам, дар метроҳо назорат бисёр шуда истодааст, дар кӯчаҳоям кормандони милисия бисёр шудаанд. Ин буд як хабари кӯтоҳак. Ва дуюм хабар, дӯстони азиз, беҳад бисёр бародарон занг мезананд ва мепурсанд ки чӣ кор кунем ва чӣ тавр ба ҳудуди Федератсияи Россия ворид шавем. Дӯстони азиз, ин маълумотнома, ин хабар ба он бародароне дахл дорад ки шумо як бор ба ҳудуди Федератсияи Россия сафар карда омадед ва вақте шумо ба ҳудуди Федератсияи Россия сафар кардед ва шуморо аз сарҳади Федератсияи Россия иҷозат надоданд ки шумо ба ҳудуди Федератсияи Россия ворид шавед, яъне шуморо аз сарҳад гардонданд. Бисёр бародарон занг мезананд ва мегӯянд ки бо мисол гардонданд, дар Қазоқистон ҳастанд, Қирғизистон ҳастанд ва ё ки бисёриёшон ба Тоҷикистон ба ватан баргаштанд. мегӯянд ки мо аз он ҷо месанҷем, мебинем МВД мо баъзан мо ҳама паспортҳомо тоза ҳаст, ягон мушкилот надорем, метавонем ки боз дубора сафар карда биёем. Дӯстони азиз, ба маълумоти ҳаматон мерасонам, ҳамин ки як бор шуморо аз сарҳад гардонданд, шуморо ё ки кормандони раёсати сарҳадбонони хадамоти бехатарии Федератсияи Россия мегардонанд, ё ки дар вақти суҳбати алоҳида, ё ки дар вақти санҷидани ҳуҷҷатотон, ё ки дар вақти санҷидани телефонотон аз тарафи кормандони хадамоти бехатарии Федератсияи Россия, яъне ФСБ Россия, ба шумо иҷозат дода намешавад ки шумо ба ҳудуди Федератсияи Россия ворид шавед. Пеш бисёртар ҳама шаҳрвандони хориҷиро дар асоси моддаи банди 1 моддаи 27 Қонуни федералии зери рақами 114 иҷозат намедоданд гардонанд. Ҳозир бошад, аҳамият дода истодем ки бисёр бародарон дар асоси қисми 9 моддаи 11 Қонуни федералӣ дар бораи сарҳади давлатии Федератсияи Россия аз тарафи кормандони раёсати сарҳадбонони Федератсияи Россия гардонида мешавад. Ҳар дуяш, ҳам моддаи 27, ҳам моддаи 27 Қонуни федералии зери рақами 114 ва моддаи 11 Қонуни федералии оиди сарҳади давлатии Федератсияи Россия, ҳар дуяш як маъно дорад. Маънои онро дорад ки шумо ба амнияти Федератсияи Россия хатар доред ё ки ба сохти конститутсионии Федератсияи Россия хатар доред ва дар ҳамин асос шуморо иҷозат наметиҳанд ки ба ҳудуди Федератсияи Россия ворид шавед. Як бор ки шумо гардонданд, кӯшиши дуюмбора омаданро накунед ки дуюмбораам мегардонанд. Ҳарчанд ки шумо санҷед, проверка кунед, бинед ки агар паспорти шумо тоза бошад ё ки запрет во дворе ҳам надошта бошад, чунки вақти сарҳадбонон ё ки ФСБ шуморо иҷозат наметиҳанд,
онҳо дар базаи худшон, дар ҳамон компютери базаи худшон маълумотномаро оиди он ки шуморо дар фалон сана, дар фалон соат бо фалон модда иҷозат надорад ки ба ҳудуди Федератсияи Россия ворид шавед, дарҷ мегардад ва барои ҳамин вақти шумо аз базаи МВД проверка мекунед, шуморо тоза нишон медиҳад. Шумо дар ҳақиқат тоза ҳастед, ягон камбудӣ надориду, не ки бо сабабҳои номаълум фақат ба худи кормандони раисати сарҳадбонон ё ки кормандони ФСБ ҳамун сабабаш маълум ки бо кадом сабаб шуморо намуданд, не ки барои дигар одамҳо маълум нест, ба шумоам хабар намедиҳанд сабаби ворид нашуданатонро. Фақат шумо пас аз он ки ба ФСБ мактуб мекунед, онҳо дар мактуб ҷавоб мегардонанд ва мегӯянд ки бо кадом сабаб шуморо иҷозат надоданд барои ворид шудан ба ҳудуди Федератсияи Россия. Хулоси гап, агар як бор шуморо иҷозат надоданд аз сарҳад, яъне ворид шудан ба ҳудуди Федератсияи Россия, кӯшиши дуюмбора омадантона накунед. Дӯстони азиз, ному насабтона иваз карда кӯшиши омаданро ҳам накунед. Ин буд як хабари кӯтоҳака ки ман мехостам ба шумо расонем. Акнун ба 6 саволе ки интихоб кардем ҷавоб мегӯем ва бо ҳамин барномаро ба итмом мерасонем ва худо хоҳад пагоҳ боз ба он саволое ки шумо дар зери ин видео менависед ҷавоб мекунам. Дӯстони азиз, касе ки ба саволаш ҷавоб намегирад ё ки мехоҳад ки ба саволаш ҷавоб гирад, шумо метавонед ба рақамҳои 926 944 0206 дар ҳамин рақамҳо WhatsApp ба қайд гирифта шудааст, саволотонро ба WhatsApp нависед. Пас аз якчанд маротиба эълон кардем, аз 1 январи соли 2025 хизматрасонии мо ройгон нест, яъне консултатсияам мо ройгон консултатсия намедиҳем. Барои пас аз пардохт кардани як маблағи муайян мо ба ҳама саволотон ҷавоб мегӯем, ба тариқи телефонӣ занг мезанем ва ба саволҳои шумо ҷавоб хоҳам гуфт. Акнун мегузарем ба саволу ҷавоб. Кас ба саволу ҷавоб. Халид, тамошобин бо ники Халид Валид мепурсад: салом алейкум, бо диплом мешавад дар РВП падават кунем, Москва будка дагем? Халид, агар шумо яке аз донишгоҳҳои олии давлатии Федератсияи Россияро хатм карда бошед, шумо метавонед ҳуҷҷатотонро барои гирифтани РВП супоред, чунки қонунгузории Федератсияи Россия иҷозат додааст ки ҳар як шаҳрванди хориҷӣ ки яке аз донишкадаҳои олии давлатии Федератсияи Россия хатм намояд, метавонад РВП вид наҷоса ва дар оянда шаҳрвандии Федератсияи Россияро гирад. Гулсара Буронова мепурсад: мана аэропорта печатҳои фальшивӣ доштем, ручкакати хат заданд, гуфтанд аннулировать кардем, печатҳои фальшивита нав омадем, Тоҷикистон паҳн шуд, метавонем боравум? Не, кӯшиш кунед ки на камтар аз 3 моҳ дар ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон зиндагӣ намоед ва баъд аз он дубора ба ҳудуди Федератсияи Россия сафар намоед. Агар аз 90 рӯз кам истода ба ҳудуди Федератсияи Россия сафар кунед, имконияте ҳаст шояд шуморо иҷозатиам ба ҳудуди Федератсияи Россия ворид шавед, аммо шумо регистратсия ки патент карда наметавонед. Тамошобини фаъоли мо Насим Питерский мепурсад: ман официально кор мекунам, патент 4 моҳ пас тамом мешавад. Ман ба дигар шаҳр рафта патентро гирифта метавонам? 4 моҳ пас тамом мешавад. бале, Насим Питерский, агар шумо ба дигар шаҳр, ба дигар минтақа ё ки ба дигар вилоят сафар кунед, шумо метавонед дар он ҷо аввал бояд регистратсия кунед ва ҳуҷҷатотонро барои гирифтани патенти нав супоред. Патенте ки дар минтақаи нав шумо мегиред, муҳлати патентатон 4 моҳ мешавад, яъне баъд аз 4 моҳ шумо боз метавонед патентатонро дароз кунед, не ки дар ин муддат шумо бояд худатонро бо ҷои кор таъмин намоед, шартномаи меҳнатӣ кунед ва дар он минтақае ки патенти нав мегиред бояд уведомление патент кунед. Гуля мепурсад: одаме ки нав аз тюрма баромад метавонад ба Москва омадан дар аэропорт намегардонанд? Агар Гуля, шумо ё ки шиноси шумо, барое ки мо тоҷикон бисёртар айноми дигар одамо гап мезанем, проблемаи худамою не ки айноми дигар кас гап мезанем. Агар шумо ё ки ягон шиноси шумо дар яке аз зиндонҳои ҷумҳурии Тоҷикистон шишта баромада бошад ва агар муҳлатро пурра адо карда баромада бошад, ӯ метавонад билет харида ба ҷумҳурии ба Федератсияи Россия ё ки ба ягон давлати дигар сафар намояд. Аммо агар дар ҳудуди Федератсияи Россия аз озодӣ маҳрум шуда бошеду ва дар Федератсияи Россия гӯем ки аз тюрма баромада бошед ва шумо ба Тоҷикистон сафар карда бошед, ба ҳудуди Федератсияи Россия омадан наметавонед, чунки
ҳар як шаҳрванди хориҷӣ ки дар ҳудуди Федератсияи Россия агар суд шавад ва озодӣ маҳрум шавад ё ки нисбаташ ҳукми айбдоршаванда баромада бошад, пас аз адо намудани ҷазо аз тарафи Сарраёсати иҷрои ҷазои ҷиноятии Федератсияи Россия нисбати чунин шаҳрванди хориҷӣ қарор дар бораи манъи ворид шудан ба ҳудуди Федератсияи Россия ба муҳлати 5 сол қабул карда мешавад. тамошобин бо ники NetImya ба забони тоҷикӣ агар ин номро мо тарҷума кунем вайвай мешавад. Барои ҳамин тамошобин бо ники вайвай мепурсад: документҳоям буд мешаванд, айни ҳол частни кор мекардам, кор тамом шуд, аз як адрес ба адреси ба дигар адрес бе пересекани граница метавонам дар адреси нав патент кунам. ин ҳамин саволам мисли саволи Насим аст. Шумоам агар ба дигар минтақа сафар кардед, шумо дар минтақае ки нав аввал регистратсия мекунед ва агар патентатон действующий бошад, яъне пули патента супордост бошад, шумо метавонед дар минтақаи навам ҳуҷҷатотонро барои гирифтани патенти нав супоред. Қонунгузории Федератсияи Россия ин гуна амалҳоро иҷозат медиҳад. Ва саволи охирон аз тарафи Гулноза Меликова ва Гулноза мепурсад: мо рафтем накардан регистратсия кӯдакҳоя, гуфтанд ки ин указ ба кӯдакҳо дахл надорад, кӯдакҳоро бояд граница гузаронда биёретон, гуфтанд як шиносамон ҳамин хел гуфтанд, мо дар Санкт-Петербург мебошем. ҳамин суханони манро таздиқ карда ҳамин Гулноза. Мо фақат аз номи проблемаи худмонро гап намезанем, савол метавонем проблемаи бародару дӯстонам мепурсем. нигоҳ кунед, Гулноза, касе ки ба шумо ин гапро гуфтааст номаъқул кардааст. Укази президенти Федератсияи Россия аз 3 декабри соли 2024 зери рақами 1126 ки 28 апрели соли 2025 то муҳлати амали он то 10 сентябри соли 2025 дароз карда шудааст, ба ҳама шаҳрвандони хориҷӣ дахл дорад, новобаста аз сину сол. Яъне кӯдак ҳастед шумо ё ки ноболиғ ҳастед ё ки калонсол ҳастед, ҳар як шаҳрванди хориҷӣ ба ҳар як шаҳрванди хориҷӣ дахл дорад. кӯдакҳои ноболиғам дар ҳудуди Федератсияи Россия шаҳрванди хориҷӣ ба ҳисоб меравад ва ин указ ба онҳо дахл дорад. ин Санкт-Петербург як минтақа, як алоҳидае мебошад ки аҳамият метиҳем ҳуқуқи шаҳрвандони хориҷиро бисёртар поймол мекунад дар онҷо. Барои ҳамин Гулноза, ин указ ба кӯдакҳои ноболиғам дахл дорад. Барои ҳамин ба ҳамин шиносатон расонед ки рафта буду бошти кӯдакҳо дар асоси укази президент қонунӣ гардонад. Агар инспекторе ки мегӯяд ки ин укази президент ба кӯдакҳои ноболиғ дахл надорад, шиносатонро гӯед ки аз он ҷавоби хатӣ талаб кунад ё ки талаб кунад ки дар куҷои укази президент гуфта шудааст ки ба кӯдакони ноболиғ ин указ дахл надорад. Ин указ ба ҳама дахл дорад, ба ҳар шаҳрвандони хориҷӣ ки буду бошашон дар ҳудуди Федератсияи Россия ғайриқонунӣ мебошад ва номашон дар реестри шахсони назоратшунанда чоп шуда бошад. ин саволи охирон буд. Дӯстони азиз, бо ҳамин барномаи имрӯзаро ба этмом мерасонем. касе ки ба саволаш ҷавоб нагирифт ё ки мехоҳад ки ба саволаш ҷавоб гирад ё ки мехоҳад ки бо ман бо тариқи телефонӣ суҳбат кунад, марҳамат ба рақамҳои 926 944 0206 ки дар ин рақамҳо WhatsApp ба қайд гирифта шуда, саволотонро ба WhatsApp нависед ё ки занг занед. Не ки аз ҳаматон хоҳиш мекунам дӯстони азиз, пеш аз занг задан ба статуси WhatsApp даромада, дар он ҷо рақамҳои картаи ман нависта шудааст, маблағи муайянро гузаронида, баъд аз он занг занед ё ки баъд аз он саволотонро нависед. бо ҳамин дӯстони азиз барномаи имрӯзаро ба этмом мерасем. то барномаи оянда саволотонро дар комментария ҳамин видео нависед. паго боз баъди соатҳои 12 ба он саволое ки шумо менависед як видеои кӯтоҳака карда дар канал ҷой мекунем. То боздид дӯстони азиз.